Ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз, аъзоини гурӯҳи Ангур ва боғ. Имрӯз 27 марти соли 2024 мебошад ва ман қарор дорам дар тарафҳои Ҷилигул ва Қумсангир, аз тарафи ноҳияи Ҷилигул ва Қумсангир гузашта истода ҳамин як ҳолатро дидам ва шумо нишон диҳам ки чӣ хел деҳқонҳои мо ҳам рӯ ба истифодабарии технологияҳои нав омада истодаанд. Ҳамин парникҳое ки мебинед ва ҳамин термосино дар ин ҷо ҳамаш ман наздик намеравам, барои ки маҳкам аст, ё тарбуз шинондагӣ ё ҳандалак ва ино обашро чӣ хел истифода мебаранд. Ман ҳамин дидед шлангҳое ки нав буромадагӣ аст, ин шланг дар ин шланг бо системаи оби қатрагиро пайваст карда мешавад ва инҷо ҳавз сохтагӣ дидед, заминро кандиан, клёнка партофтиан, ҳавз кардиан, ҳавзи калон. Инҷо оби бисёро ҷамъ мекунанд ва аз ин об ана онҷошам бинед пур аст шинондагӣ. Ха инҷа макони тарбузкорию ҳандалаккорӣ аст ку. Ана мехоҳ ҳавз кардагӣ, ана ҳамин шлангқатӣ мекашанд, мебаранд ва ҳама ҳаминҳоро фикр мекунам ки оби қатрагӣ қатӣ об метиҳанд ва беҳтарин натиҷаҳоро мегиранд. Ҳа як наздик равем чӣ бошад? Ана мо инро мебинем, ин тарбуз будааст. Ҳандалак не тарбуз. Тарбузҳои барвақтӣ. дарунашо бинед чӣ хел нам аст. Ҳозир ҳаво хунук аст, берун шамол аст, лекин даруни ин термосҳо гарм аст. Термос гуфта чиро мегӯянд? Термос гуфта як қабат дар рӯи замин аст, клёнка, ва як қабат ана ин аз болояш, инро термос мегӯянд. Дар дарун нашунамааш ниҳоят хуб шуда истодааст. Мана бинед. Ана ҳамдиёрони азиз, ана ин деҳқонои мо пешравӣ доранд. Аз об тамис мекашанд, обро таъмин карда истодаанд худашонро ва бо анамирои термос кардан, парники термос, тарбуз, харбуза, ҳандалак ва дигар чизҳои барвақтӣ корида мешавад. Инчунин мешавад боимҷон, бақлаҷон, булғорӣ ва дигар сабзавотҳо корида мешавад. Ана аз ҳамин хел мо бояд аз ҳамин методҳо, аз ҳамин корҳо бояд ёд гирем ва ҳамин хел кор кунем. Ана ҳамин ёрони азиз, дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи Ангур ва боғ бошед.